айни замон мо дар манзили зеботарин тоҷикзани иттиҳоди шӯравӣ аввалин доктори илмҳои биологӣ профессор лоланисо исмоилова қарор дорем. инҷо қадамҷои ӯст. ана ҳамин дарахти зебоеро ки мебинед бо дастони лоланисо исмоилова шинода шудааст. ин дарахт то ҳанӯз мева медиҳад. хотираҳои ширину гуворо ва имрӯз рӯи ин кате ки нишастем, агар забон медошт нақлҳои зиёде мекард. ана алалхусус сурате ки дар даст дорам моҳиба ёқубова, зани устод ғаффор мирзо, гулчира сулаймонова, нависандаи ки хеле зани ҳалиму меҳрубон буданд, доим ҷамъ мешуданд, менишастанд, суҳбатҳо доштанд. модарам лоланисо исмоилова ба хонаи устод акашариф ҷураев келин шуда омаданд. баъд аз солҳои тӯлонӣ дар он ҷо зиндагӣ кардан, ин хонаро сохтанд ва баъд ба ин тараф гузаштем ва аз ҳамон рӯз то имрӯз анъанаҳое ки дар ин хонадон пойдоранд, яъне рӯзҳои шанбе амакам диловаршо ош мекунад, рӯзи якшанбе падарам раҳматӣ қандил ош мекарданд ва дар гирди ин дастархон хешу табор ёру дӯстон ҷамъ мешуданд. ба фикрам дар дунё нафаре нест ки бо шириниву дилхунӣ аз модар ёд накунанд. мо ҳам, яъне ману гавҳарҷонам, аз модарамон бо як меҳру муҳаббати хосае ёд мекунем, чун зане буд, чӣ дар зиндагии хонаводагӣ, чӣ дар зиндагии берун аз хона, яъне дар кор доим пешрав буд. хушбахтона насибашон баъд аз ин ки дипломи дараҷаи яке донишгоҳи миллиро ба даст оварданд, аввалин зани кӯҳистоние буданд ки унвонҳои номзади улум ва баъдан доктори улум гаштанд ва солҳои тӯлонӣ профессор шуданд ва кафедраи биологияи институти тиббиро қариб беш аз 40 сол роҳбарӣ мекарданд. имрӯз тамоми молу ашёи лоланисо исмоиловаро фарзандон ва наберагонаш ҳамчун гавҳараки чашм ҳис мекунанд. ин хона як осорхонаеро мемонад. ҷевоне ки ҳоло пеши назар дорем пур аз ашёест ки модарам дар вақти ҳаёт буданашон аз онҳо истифода мебурд. аз тамоми гӯшаву каноре ки ба сафар мерафт албатта ягон чиз меовард ва имрӯз хушбахтона ҳамаи ин чизҳо аз он кас ёдоварӣ аст. мана мисол ҳамин пиёлачаи хурде ки ҳатто лабонаш шикаста аст, раҳмати бобоям устод акашариф ҷураев аз эрон оварда будам, гарчанде ки моли чин аст. ин пиёлаи дӯстдоштаи чойхӯрии чойи кабути модарам буд. бисёр чизҳое ки инҷо мебинед, он кас ба як самимият, ба як муҳаббат аз онҳо истифода мебурд. чойникошон, пиёлачаҳои хурд, тавақчаҳои хурд, ҳамаи ин чизҳоро модарам бо як меҳру муҳаббати хоса истифода мебурданд. алалхусус ҳамин зарфҳое ки бо номи кобальт машҳуранд, як дӯстдоштанишон буд. аз инҳо хеле зиёд истифода мебурданд. маҳз анамин акс буд ки лоланисо исмоиловаро ба кулли ҷаҳон муаррифӣ намуд. ин акс соли 1949 дар яке аз маҷаллаҳои машҳури даврони шӯравӣ аганёк ба нашр расида буд. соли 49 вақте ки акси модарам дар аганёк чоп мешавад, дар гурзуфи Сочи яке аз ҳарбиёни баландрутба нимпайкараашро месозад
و البته این چیزی تاریخی است. در خانه ما کلمه لاله معنی مخصوص داشت، چون نامشون که لاله‌نسا بود. ما حرکت میکردیم که چیز و چاره‌ای که دریافت میکنیم یا میخریم البته یا صورت لاله رو داشته باشد یا درباره لاله باشد. برای همین همکارانشون از کافدرای بیولوژی انستیتوت طبی در 80 سالگیشون من همین یک سرویس زیبایی رو تقدیم کردن که پر از گل لاله هست. مادرم وقتی که در دوشنبه دانشجوی کورس یکم بود، البته از مادرش کنده شد و مادر در فراق دختر، من این بالشته‌ای که سن و سالش را حتی معین کردن مشکل است، همین رو میدوزد. دخترش هم خیلی مشکل است، کریستیک میگویند. همین بالش رو به دخترش میفرستاند و میگوید که سرت رو روی این بالین مانو، مرا یاد کن، من دعای جان تو را میکنم. لولانیسا اسماعیلова ماه اکتبر سال 1929 در شهر دوشنبه به دنیا آمده. سال 2012 باشد از دنیا درگذشت. تمام عمر خود را برای تربیت نسل جوان ساحه طب و رشد علم تاجیک صرف نموده است.